имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси маҷлиси намояндагони вулуси ҷиргаи шӯрои миллии ҷумҳурии исломии Афғонистон Мир Раҳмон Раҳмониро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот раванди ҳамкорӣ байни кишварҳо бахусус робитаҳои парлумонӣ, рушди ҳамкорӣ дар заминаҳои мухталиф аз ҷумла сиёсӣ, мудофиа, амният, иқтисод, тиҷорат, илму маориф, васоити ахбори омма ва тандурустӣ, ҳамчунин вазъи имрӯзаи Афғонистони ҳамсоя мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки мардуми Тоҷикистон на танҳо аз назари ҷуғрофӣ, балки аз дидгоҳи муштаракоти арзишӣ низ ҳамеша дар паҳлӯи мардуми Афғонистон қарор хоҳад дошт. мо аз иқдомҳои ҳукумату мардуми кишвари дӯст, ҳамзабон ва ҳамфарҳанг ҷиҳати истиқрори сулҳу субот ва бозсозии иқтисоди мамлакат пуштибонӣ хоҳем кард. ҷонибҳо оид ба густариши робитаҳо дар самтҳои барои кишварҳо афзалиноку судманди соҳаҳои энергетика ва зерсохтор, ташкили долонҳои нави нақлиётӣ байни кишварҳо ва татбиқи барномаҳои муштарак дар самтҳои мазкур табодули андеша карданд. вобаста ба идомаи нооромиҳо дар Афғонистон ва шиддат гирифтани вазъи сиёсию низомӣ дар ин кишвари ҳамсоя, ки боиси нигаронии ҷомеаи ҷаҳонӣ гардидааст, ҷонибҳо ҳамкории амалии ду кишварро дар арсаи амниятӣ зарур донистанд. таъкид гардид, ки барои мубориза бар зидди террористон ва гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткорӣ, қочоқи маводи мухаддир ҷораҳои муассир андешида шаванд. 3 июн таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис нахуст масъала дар бораи нақшаи кори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи дуюми соли 2021 мавриди баррасӣ қарор дода шуд. таъкид гардид, ки дар нақшаи корӣ аз тарафи вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар нимсолаи дуюми соли 2021 дар маҷмӯъ 8 масъала ва 6 чорабинии дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ пешниҳод гардидааст. нақшаи кори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи дуюми соли 2021 бо мақсади фаъолияти боз ҳам бо самари ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия ва пешниҳод карда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои ҳатмӣ ва босифати чорабиниҳои нақшаи корӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. сипас дар кори маҷлис ҳисоботи вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода оид ба ҷараёни иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 марти соли 2018 дар бораи барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 шунида шуд. таъкид гардид, ки мақсади асосии қабули барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 рушди минбаъдаи соҳаи чорводорӣ, баландбардоштани маҳсулнокӣ, зиёд намудани саршумори чорвои зотӣ ва истеҳсоли маҳсулот, таъмини аҳолӣ бо гӯшт, шир, тухм, моҳӣ, асал, инчунин соҳаи саноат бо ашёи хом ва ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот мебошад. ҳамзамон татбиқи амалии барнома барои ташкили ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат менамояд. тибқи маълумоти оморӣ дар давраи солҳои 2018-2020 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ нишондиҳандаҳои саршумори чорвои калон, бузу гӯсфанд, асп, парранда, истеҳсоли шир, гӯшт, тухм, моҳӣ ва асал марҳила ба марҳила афзун гардидааст, ки нисбати дурнамои барнома зиёд мебошад. раванди омӯзиш ва таҳлили барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 собит намуд, ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқ гардидани имтиёзҳои додашуда ба рушди соҳаҳои чорводорӣ, паррандапарварӣ ва моҳипарварӣ мусоидат намуда, дар маҷмӯъ нишондиҳандаҳои барномаи мазкур дар солҳои 2018-2022 ба 116% баробар шудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд, ки вазорату идораҳои дахлдор, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва ноҳияҳо амалисозии барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022-ро пурра таъмин намоянд.
дар кори маҷлис лоиҳаҳои як қатор қонунҳо аз ҷумла оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйирот ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ, дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суғуртаи давлатии иҷтимоӣ ва дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйироти илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ муҳокима гардида барои баррасӣ ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шуд. аъзои ҳукумати мамлакат масъалаҳо дар бораи стратегияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаҳои илм, технология ва инноватсия барои давраи то соли 2030, дар бораи барномаи давлатии тайёр кардани кадрҳои сатҳи баланди илмӣ барои солҳои 2021-2030, дар бораи барномаи давлатии муқовимат ба ҷинояткорӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030, дар бораи дурнамои нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2024, дар бораи низомномаи шӯрои диссертатсионӣ, тартиб додани дараҷаҳои илмӣ, тартиби додани унвонҳои илмӣ ва тартиби ба қайдгирии давлатии диссертатсияҳои ҳимояшуда, дар бораи қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобати забони тоҷикӣ, дар бораи номивазкунии объектҳои ҷуғрофии ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи тартиби истифодаи мошинҳои назоратӣ хазинавӣ дар реҷаи вақти воқеӣ онлайн ва низомҳои хазинаҳои шартан виртуалӣ ҳангоми анҷоми ҳисоббаробаркуниҳои пулӣ бо аҳолӣ, дар бораи таъсиси муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва дар бораи таъсиси муассисаи давлатии телевизиони мусиқии Тоҷикистон шаҳнавозро баррасӣ намуданд. Президенти мамлакат раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати мамлакат, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо вобаста ба иҷрои ҳатмии супоришҳои қаблии ҳукумати мамлакат ва маҷлиси навбатии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба вусъати корҳои созандагию бунёдкорӣ ҷиҳати истиқболи сазовори ҷашни умумии миллӣ, сисолагии истиқлоли давлатӣ, ҷамъоварии беталафи ҳосили парвардаи заҳматкашон аз қабили ғалладонагиҳо, мевагӣ, сабзавот ва полезиҳо, афзоиши ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷи мамлакат ва суратбахшии кишти такрорӣ инчунин омодагии ҳамаҷониба ба маъракаи зимистонгузаронӣ дар кишвар супоришҳо доданд. дар хотимаи Маҷлиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзор намудани чораҳои зидди эпидемӣ барои пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вобаста ба хуруҷи мавҷи дуюми ин беморӣ барои эмин нигоҳ доштани саломатии мардуми Тоҷикистон бори дигар таъкид намуданд ки масъалаи ваксинагузаронӣ, риояи ҳатмии қоидаҳои беҳдошти шахсиву ҷамъиятӣ, таъмини дороворӣ, истифодаи ниқобҳои муҳофизатӣ, риояи қатъии фосилаи иҷтимоӣ, бо маводи безараргардонӣ таъмин намудани муассисаҳои таълимии ҳамаи зинаҳо, боғҳои фарҳангу фароғат, гулгашту хиёбонҳо ва дигар ҷойҳои ҷамъиятиро ба таври қатъӣ назорат намоянд. имрӯз раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ, раиси вулуси ҷиргаи маҷлиси намояндагони шӯрои миллии ҷумҳурии исломии Афғонистон Мир Раҳмон Раҳмониро ки бо ҳайати парламентӣ ҷиҳати ширкат дар ҷаласаи ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ба ҳайси мушоҳид ба пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овардааст, ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот зикр гардид ки пайвандҳои бародарии мардумони Тоҷикистон ва Афғонистон аз қаъри таърих маншаъ гирифта зербинои мустаҳками равобити муосири ду кишвар мебошанд. густариши минбаъдаи муносибатҳои дуҷонибаю бисёрҷониба бо ҷумҳурии исломии Афғонистон аз самтҳои афзалияноки сиёсати хориҷии давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон муқаррар гардида, дар ин раванд парламентҳо ба сифати ниҳоди калидии давлат дар густариши ҳамкории байни кишварҳо нақши муҳим доранд. ҷонибҳо изҳор доштанд ки мардуми Тоҷикистону Афғонистон хуб дарк менамоянд ки маҳз тавассути талошу пайгириҳои муштараки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарияти олии ҷумҳурии исломии Афғонистон равобит ба ҳамкории миёни кишварҳои мо дар давраи соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври бесобиқа рушд ёфтанд.
зикр карда шуд ки тоҷикистон ҳамеша пуштибону ҷонибдори кӯшишу талошҳои ҳукумати афғонистон ва ҷомеаи ҷаҳон бобати ба роҳ мондани раванди музокироти сулҳ ба эътидол овардани вазъи сиёсиву низомӣ ва таъмини рушди иҷтимоиву иқтисодии кишвари дӯсту ҳамсоя мебошад. таъмини суботу оромии афғонистон барои тоҷикистон хеле муҳим буда дар баробари таъмини амнияти минтақавӣ аҳамияти бузурги иқтисодиву иҷтимоӣ низ касб менамояд. мавқеъгирии ҷуғрофӣ имкониятҳои зиёди муштаракро барои тавсеа ва густариши ҳамкории иқтисодӣ фароҳам меорад. бо қаноатмандӣ зикр гардид ки маҳз бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон баҳри дар амал татбиқ намудани сиёсати босамари хориҷии ҳукумати мамлакат ва бо мақсади таҳкими робитаҳои гуногунҷанба дар болои дарёи Панҷ байни Тоҷикистону Афғонистон пулҳои дӯстӣ бунёд карда шуданд. тавассути ин пулҳо рафтуомади шаҳрвандони ду кишвар ба роҳ монда шуда, ташкили бозорҳои наздисарҳадӣ ва мубодилаву содироти молу маҳсулоти ниёзи мардум вусъат гирифт. инчунин бо супориши сарвари давлат парвозҳо ба хатсайри Душанбе Кобул Душанбе оғоз шуданд. ҷонибҳо инчунин зарурати дар ояндаи наздик муайян кардани роҳу василаҳои муассири тақвияти ҳамкории дуҷониба, ҳамчунин робитаҳои бисёрҷониба дар доираи созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавиро ки ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ аз ҷумлаи онҳост таъкид намуданд. шаҳри Нурсултони ҷумҳурии Қазоқистон намоишгоҳи бузурги байналмилалӣ таҳти унвони Футурод Экспо Астана 2021 баргузор шуд. дар ин намоишгоҳ дар қатори ширкатҳои маъруфи ҷаҳонӣ ки ба истеҳсоли нақлиёт ва хизматрасониҳои марбут ба он машғул ҳастанд, ҳамчунин ширкати ватании Акия Авесто Автомотив Индастри ҳам иштирок ва Тоҷикистонро ба таври арзанда намояндагӣ кард. зимнан ин бори аввал нест ки ширкати номбурда дар арсаи байналмилалӣ маҳсулоти худро дар канори брендҳои ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунад. ширкат дар ин намоишгоҳ 6 намуд маҳсулоти худро ба намоиш гузоштааст. инҳо бошад автобусҳои дуошёна, автобуси байнишаҳрӣ бо дарози 8 метр, автобуси CNG бо гази табиӣ, электробус, троллейбус ва автобуси байнишаҳрӣ ба амалра гузоштааст. мақсади асосии ширкат ва иштирок дар ин намоиш ин дарёфт намудани муштариён, барқарор намудани ҳамкориҳои дуҷониба, дарёфт намудани шарикон ва инчунин таҷрибаомӯзӣ ҷиҳати иштирок дар чунин маъракаҳои калон ва байналмилалӣ. Qozog'istondagi fuora ikkinchi katılışımız. бори дуюм аст ки автобусҳои Акия дар намоишгоҳҳои байналмилалӣ ба намоиш гузошта мешаванд ва ин бор мо электробусҳо, троллейбусҳои худра ва автобусҳои бо муҳаррики гази фишурдаи табииро ҳам овардем. ин намоишгоҳ таҷрибаи хуб мешавад ва умедворем боиси ҳамкориҳои судманд мегардад. Çeşitlerimizle fuardayız. ёдовар мешавем ин ширкати ватанӣ дар аввалин ҳузури худ дар намоишгоҳи бонуфузи олами автобусҳо дар соли 2019 аз сӯи коршиносони байналмилалӣ баҳои баланд гирифта соҳиби гувоҳиномаи махсус шуда буд. имсол бошад ҳузури Акия Авесто Автомотив Индастри дар ин намоишгоҳ боз ҳам бештару беҳтар буд, зеро номгӯ ва якчанд намунаи нави маҳсулоти худро ба намоиш гузошт ки ба гуфтаи масъулони баргузории намоишгоҳи байналмилалӣ ҳузури ширкати тоҷикистонӣ бисёр густарда ва чашмрас будааст. У нас представлено более, я бы сказал, 7 стран, более 200 единиц техники. У нас есть интерактивная программа, очень много коммерческого транспорта. И среди крупнейших стендов, самый крупный — это Акия Авесто, наш традиционный участник из Таджикистана. Мы очень рады, что мы смогли предоставить площадку на нашей выставке нашим партнерам. И я вижу, вот вы можете обратить внимание, за мной как раз стенд расположен. Я вижу, что стенд пользуется большой популярностью, и мы надеемся, что в будущем мы увидим Акия Авесто на нашей выставке снова. қобили зикр аст, Акия Авесто ягона ширкати ватанӣ аст ки соли 2018 таъсис шуда ба истеҳсоли автобусҳо машғул мебошад. ин ширкати муштарак бо ҳузури пешвои миллат ифтитоҳ шуда ҳамакнун маҳсулоти истеҳсол намудаи он ба тамоми талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ аст. ҳамаи маҳсулоти ширкат дорои стандарти экологии Евро 5 ва Евро 6 мебошанд. Акия Авесто талош дорад дар амалӣ намудани ҳадафи чороми миллӣ, саноати кунонии мамлакат ва рушди соҳаи саноати кишвар саҳми босазо бигзорад
و با حضور در نمایشگاه‌های بزرگ بین‌المللی نظیر فوتورود اکسپو استانا 2021 و بازارهای بین‌المللی و جهانی هم راه یابد.